ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон. Боварӣ дорам, ки ҳар яки шумо сиҳату саломат ҳастед. айни ҳол навори мо бошад аз лаби дарёчаи Исфара сар мешавад. хостам як лаҳзае, ки мо ҳамроҳи модарам ба корхонаи модарам меравем, ба шумо навор кунам ва пешкаш намоям. як-ду се нафаре, ки ҳамшаҳриҳои мо буданд, дархост карданд, ки бисёртар наворҳо аз шаҳри Исфара шавад. дӯстони азиз, насиб карда бошад, ҳаракат мекунам, ки бисёртар наворҳо аз шаҳр шавад, чунки бисёри мо дар ғарибӣ ки ҳастем, мехоҳем як лаҳзае ҳам бошад аз гӯшаи ватанро тамошо карда баҳра барем ва ҳис кунем, ки мо дар тоҷикистони азиз, яъне дар Исфараи бостонӣ қарор дорем. аз ҳамин сабаб дӯстон, биёед як лаҳзаро ҳам бошад ба шумо пешкаш кунам ва худам ҳам хостам, ки камтарак навор кунам, ки вақте ки худам ҳам боз насиб карда бошаду ба ғарибӣ равам, аз ҳамин гӯшаҳое, ки ман лаҳзае, ки гашту гузор карда будам, тамошо мекунам ва чӣ мегӯяд, зиққии худро бошад бо ҳамин мебарорам. мо мардуме, ки вақте дар ғарибием, ҳама вақт мехоҳем, ки як лаҳзае ҳам бошад аз шаҳру навоҳии ва деҳаҳои худамон тамошо карда бошем ва як лаҳзае ҳам бошад, яке хонаи касе дар ҳамон ҷо бошад, тамошо мекунанд ва хурсанд мешаванд. рости гапро гӯям, бениҳоят тараққиёт нағз аст, ҳама ҷо хушрӯ кардагианд, гулу гулзор. рости гап, ин мо, ки айни ҳол дар тирамоҳ қарор дорем, аз ҳамин сабаб баргони дарахтам камтар мондагианд. аллакай ин навор камтар пеш буд, вақт надоштам, камтар ҳолам ҳам хуб нест, аз ҳамин сабаб наворро камтар дертар баровардам. биёед акнун дӯстони азиз, тамошо мекунем. ман музика мемонам барои он, ки охири видео аз корхонаи модарам мешавад. метавонен аз барқи Исфара тамошо карда баҳра барем, ки мо дар он ҷо чӣ кор мекунем. ина ин гулоше ин гули сафеде вой бери хушро карги будаса ина агар оташона азе ё балончоё кир тарафи дарёи хона чӣ карги не инҷаш хонаҳои одамо канем шумо ҳама инҷо сафар кирда воу ҷои сипсиё майде кош буда фу вой бошам ина маҷнун бет амакиёта нагирам амакиёт ва ташнакфату мана гиттос гуфта инҷа чизие ҳай ки ҳамин наздики ондаме катаки говме ба қавли маълимомо ки ҳоли анҷами корма ҳама инҷа бо мекунем холоти дилшон назанад ина корхонаи барқи шаҳри Исфара бениқоб даромадан қатъиян ман аст. ҳозир мо медароем корхона шудам буре ягон сёмка мекардагам инҷаям барқ барқи тоҷикистон даринаш хушро буда кама ҷоша гирам таоиҳоя ина ин гарасам калом будаст имрӯз рӯзи оддӣ барқи тоҷикистон барқи Исфара барқи тоҷикистон сиямана ина ин ҷошам гирам чи айвончаю ҷошандам чизе ҳош бошад ҳозир овчидон ҷои дида биём оби калон буда вай кучуки калон инҷа китобхонаш ишкиш несим чизи ина оби калон ҷои хушро будас якум бор омдаме ки ҷои ишкишам несим чихар имрӯз рӯзи оддӣ ҳозир мо инҷа пилисоф мекунем ниса кор мекунем акуна метавонам ина райҳон якта одам айку ина ҳамагаш ба райҳон карги буда
فکر میکنم جای کاری کتابخانه چی اینجا رو پلیسوس کار شدم همش تازه شد فقط یه بار چنگش گرفتم موندگی تمام اینجا کلیدورش رو میکنم چیز شدم خیلی نه کلیدورش موند کلیدورش هم کار شدم جوش با فکرم که کابینت میشم از میشم نه کابینت چنان که کامراش بوده سو نه کابینت رئیس پلیسوس کار شدم در اومد تش بباید من دیگه کریسلای جاشون اونومد اوپ وای نه اینه اینجا نه کامره وانا که پیشتی کامره بیشتر کامره نمیخواد اینه که چیزی کار کرد که در اومد که بر اومد که چه چیزی کرد اینه رازیت کرد اینه طورش اینه رئیس طرفش اینه نازی باشه این نوله برخانش باشد اینجا صحنه آبری Precisa um coelho, mas já mas nem cigarro, mas como. چی خام کنیم اینه طبیعی بازونه زینوی ساز کنیم سال اینجاش بیا من بده ساز بکن تو با من کنه بکن نه اونجاش کرگیم نه اون طرفش نکرم بکن اینجا این رئیس کلام جش نمیدونم این رئیس مایده باشم باشد اینم رئیس اینجا جای کوتیبه اینجا همش کامera مونده نگین اینجا یک کارخانه کلام بود است نگین نویه زور باشد دو اتجاه این پارش غلطی از درنی آبا تخته دیسی میخشه بچه نباشه تو خوی اینه اینجا درختی پالمش هم بود است جش گلچای زردکو درخش گلای صد برگ جش با پالمش اینم دیگه بدیم درختی و بیشتر گیرم اینه درخت های پالمه هیچ فرقی بود است اینه اینجا زالی مجلس